ҳаминҷо дошта охранник 1 соат савол ҷавоб мекунад. Ман сиёмка мекунам, скрити удалит мекунам, корзина мемонам, баъдан мебурам, вастанавид мекунам. ҷойи махфие ки мо дар Хитой пайдо кардем, на ҳар касро он ҷо роҳ медиҳанд, то ягон шиносе аз дохили онҳо агар надошта бошӣ. ҳангоми моро ин ҷо овардан, дар роҳ 2 нафар иваз шуданд ва қафои моро нигоҳ мекунанд, то аз пасамон дигар одам набошад. Назди лифт охранник савол-ҷавоб мекунад ва мепурсад: дақиқ аниқ кун ки ту чӣ мегирӣ, ва огаҳ мекунад ки сиёмка дар ин ҷо қатъиян манъ аст. ин ҷо сумкаҳо, очки, пойафзол яъне кроссовкиҳои як ба як ва аз ҳама чизи муҳимаш соатҳо. Дар ин ҷо саволе пайдо мешавад: чаро дигарҳо ҳам Хитой омада нишон медиҳанд чизҳои як ба якро, вале ин ҷо чизҳои як ба яки оддӣ нест, эксклюзив. Ҳатто ин чизҳоро дар Инстаграм нишон додан мумкин нест, маҳкам мекунад. Масалан, ин соатҳоро дар дигар давлатҳо аз $1500 боло мефурӯшанд. Мо дар худи Хитой ҷойро дидем, ки ин соатҳоро аз $800 боло мефурӯшанд. Баъзан 4-5 рӯз мо барои 1 соат интизор мешавем, то барои мо тайёр шавад. Вале мо ки ҷойи асосиашро дар Хитой пайдо кардага ҳастем, нархҳо бошад дар мо аз $500 то $700 меистанд. Пойафзолҳо ва сумкаҳо низ нархашон тақрибан аз $250 боло сар мешаванд. Аз сабабе ки дар Инстаграм мондан мумкин нест, мо як телеграм-канал кушода баъзеашро видео, баъзеашро фотоашро мондагӣ ҳастем, чун дар ин ҷо сиёмка манъ аст, мо скрити сиёмка мекунем ва ин чиз барои ҳама дастрас нест. Пеш аз даромадан хуб фикр кунед. Агар дар ин телеграм-канали мо даромаданӣ бошед, дар комментария эксклюзив ё ин ки ба ин рақам муроҷиат кунед ва ба ин ҷо дохил шавед, чун ба ҳама дар ин ҷо доступ нест.